Ассалому алайкум муҳтаром нигоҳбандои одамое ки ҳозир ҳамин видео тамошо мекунанд. Ман мехоҳам нишон додан ҳамин видеоя ба шумо ки шумо бинетон ки ҳақиқатан чӣ қадр тоҷику узбек аз тарафи Русия дар тарафи ЧВК Вагнер контракт баста дар ҷанг иштирок карда вафот карданд. Marhamat bинетон. Birodarlarimizni kimda kim oilasini bilsa, oilasi bo'lsa yetkazvorasizlar, bilmaganlar ko'p bu yerda. Mana shu akamiz ham shu urushda vafot etibdi. Joy olib keldik bular deyapti. Yana eskilari ham bor, bular ichida. O'zimiz yaqinimiz akamiz ham bor. Yana bitta akamizni yotibdi. Bilmadik O'zbekiston, Tojikiston. Marhamat гуфтааст ки Тоҷикистону ва Ӯзбекистон шаҳрвандои давлати моҳон. Ин ҳама шаҳрвандои ватани мо, Тоҷикистону ва Ӯзбекистон. Мумкин ягон кас хеши тавори худша меёбад аз ному насаб. Kelishilarni iltimos qilamiz. Zora qolyapti. Iloji boricha. Hamma musulmonlarni olishga harakat qilaman. Marhamat, ин ҳама гурӯҳое ки дар ЧВК Вагнер будану гузаштанд. Мумкин ягон шаҳрванди Тоҷикистон бошад ки номҳои тоҷик бисёр аст. Urush balosiz keldi. Turmadan ketgan birodarlarimiz. İnşallah adashmasdan ko'rsataman. Shu qilyaptimi? Tug'ilgan yiligacha, 30-gacha shu birodarlarimiz qabrlarini, gunohlarini ketsin. Sonradan kelgan jurnalistlarga ko'rsataman. Kimda kim oilalari ko'rib turgan bo'lsa, manzilini yo'li tagiga yozib qo'yaman. ин боз бо як аз 10 қисми қабристон ҳаст. Як аз 10 қисми қабристон ҳамин қадр бисёр тоҷику узбек мурда ҳаминҷа ба гур карда будагӣ ва ё дигар тарафи оли унҷоя запис кардагӣ не. Агар ҳама ҷой бинед пури қабристон пури одам гур кардагӣ. ҳаламин чӣ қадр одам дидед ку 10 карат кунед, 20 карат кунед, ҳақиқатан ҳамун
числоеки номери ҳамиқатара одам тоҷик мурдагӣ узбек мурдагӣ дар ҳақиқатан аст. Давлати Русия баҷо карда истодааст чӣ қадара ҳақиқатан одам мурдагӣ. Iloji boricha qo'llaridan kelgancha duo qilib qo'yinglar xalqlariga. Musofirlikda o'tganlarni, barcha mo'min-mo'minalarni haqlariga duo qilib qo'yinglar ekan. урусҳо аз ҷанг гурехта истодааст, давлати дигароба тоҷикою узбекою ҳамонҷо мурда истодаистанд. ҳамин ҷанги дар Украина Русия замини худшона калон кардаистанд аз ҳисоби мурдаи тоҷику узбек. Obtomayit, issiq videolar iloji boricha фиреб карда ko'rsatyapti. пул метием, шаҳрвандӣ метием, аз тюрма аз қавад озод мекунем. оқибаташ чӣ? оқибаташ ҳамин замини хунук. Bizni birodarlarimiz, musulmonlarimiz ko'p yotibdi bu yerda. зану фарзанд сағира мондагӣ, модару падар бефарзанд мондагӣ. барои чӣ? барои идеяҳои Русия. Rozi bo'lsin. идеяҳои империалӣ. Lekin yaqinlari ҳеҷ ин урусҳо аз замин сер намекунанд. ҳамин қадара давлати зиёд доранд, кам иноба кам замин тею замин те. лекин тоҷик дар ҳамин замин кор кардан ҳақаш нест. тоҷик фақат мурданаш ҳақаш ҳаст. кор кардан ҳақамо нест. футбол бозӣ карданам ба мумкин не. фақат мурданамо ҳақамо ҳаст. тамом. iloji boricha harakat qilyapman. дисетми ҳақиқатан дисетми чӣ қадара одам гузаштагӣ моҳонба намегӯянд, баҷо карда истодаистанд. Shunda qilib ishlashyapti. Iloji boricha videoni tarqatasizlar akalar, kimnidir дидедми қабристона ин як аз 10 мумкин, як аз 20 мумкин қисм. агар унҷо нигоҳ кунед ку мондагӣ кладбиша вай аз 10 бор зиёд мешавад. 10 бор зиёд тоҷик мурдагӣ гузаштагӣ, тоҷику узбек. kelib mehmonlarni ziyorat qilishlari mumkin. Xohlasa O'zbekistonga olib ketishga ham sharoiti bor ekan. Esinglar ham bo'lar ekan. дилам месӯзад амина дидам. O'zbekistonga olib ketsanglar bo'lar ekan. вой дод аз дасти ҳамихел муҳоҷирӣ. Musulmon akamiz bor ekan marta. O'tganlarni haqqiga duo qilib qo'yinglar akalar. Iloji boricha bari musulmonlarni nomlarini olishga harakat qilyapman. ana min тавр. Quikrete concrete resurfacer can